Устод, ҳами мақсад бисёр сухан, ҳамин сухан дар забон мегӯем, ҷонам фидоят Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ба ҳамин гуна мисол ба Аллоҳ ҳамин хел гуфтан мумкин аст, устод? Ҷонам фидоят ба Аллоҳ таоло. То ҷое ки медонем, ба хотирам омадагиш ин ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллама саҳобаҳо "فداك أبي وأمي", падару модарам фидои ту бод. Фидо ин аст, ки масалан ҳазрати Исмоилро Аллоҳ таоло ба қурбонӣ кардан амр кард. Ҳазрати Иброҳим розӣ шуда, ба амри Аллоҳ таоло Исмоилро қурбонӣ карданӣ шуданд, ки корд набуррид. Баъд Аллоҳ таоло гуфт, ки ту аз имтиҳон гузаштӣ. Баъд ба ҷои ҳазрати Исмоил як гӯсфанде дод аз ҷаннат. Фидия, фидо, яъне ба ҷои ҳазрати Исмоил он гӯсфандро фидия карданд, фидо карданд. "فداك أبي وأمي يا رسول الله", падару модарам фидои шумо бод, ё Расулаллоҳ. Маънош чӣ? Маънош ин аст, ки яъне рафту агар Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ба асорат афтида бошанд, падару модари худама дода, ба ҷои Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам озод мекунам. Бигузор падару модари ман забҳ карда шаваду, аммо ҷони Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам озод карда шавад. Яъне фидои падару модарам фидои шумо бод. Ҳазрати Абу Ҳурайра ҳам гуфтанд, ки "فداك أبي وأمي يا رسول الله، أرأيتك سكوتك بين التكبير والقراءة ما تقول?" Чӣ хеле ки дар Саҳиҳи Бухорию Муслим собит аст, гуфтанд, ки падару модарам фидои шумо бод, эй Расулаллоҳ, барои ман хабар диҳед, ки байни такбири уло, Аллоҳу акбар, ва байни қироататон чӣ мегӯед, яъне истифтоҳ. Гуфтанд, ки "قال أقول", мегӯям, ки "اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب". Яъне ин ба ҷои "سبحانك اللهم" бо аз ин хел зикрҳо панҷ-шаш омадагӣ аст, панҷ-шаш зикри дигар, ки мо аз ҳама кӯтоҳтаринаш "سبحانك اللهم" ро мехонем, вале ин баъди ин меистад. Ин ҳадис дар Саҳиҳи Бухорию Муслим аст. Хулоса, дар ин ҷо ҳазрати Абу Ҳурайра падару модарам фидои шумо бод гуфтанд ва Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳам падару модарашонро фидо карданд ба Зубайр ибни Авом ва ба Саъд ибни Аби Ваққос. Ба Саъд ибни Аби Ваққос тир дароз мекарданд. Саъд ибни Аби Ваққос бисёр тирпаррони моҳир буд. Вақте ки тира медоданд, "ارم فداك أبي وأمي", бипаррон, падару модарам фидои ту бод, мегуфтанд. Аммо ин ки ба Аллоҳ гуфта мешуда бошад, ба хотирам нест, шояд мумкин набошад, барои он ки мо мулки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло ҳастем ва Аллоҳ таоло ба чизе ҳоҷат надорад.